давлат ва миллатҳоро бо забони англисӣ чӣ хел мегӯянд? Салом дӯстони азиз, инату меҳрубон ҳастам ва ин дарси шашуми аст дар канали tajenglish.com ва дар ин дарс мо тасмим гирифтем ки барои шумо 15 давлатро бо миллаташ бо забони англисӣ барои шумо фаҳмонем ва ин видеоро то охир тамошо кунед ва ба саволҳо ҷавоб гардонида сатҳи дониши забони англисӣ худро инкишоф диҳед. Хуб, давлат бо забони англисӣ country давлат. Агар мо давлатҳо гӯем, яъне шакли ҷамъ countries яъне давлатҳо. Nationality миллат. Агар мо миллатҳо гӯем, nationalities миллатҳо. The USA, the United States of America, яъне Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, миллаташ American яъне амрикоӣ. Russia, Россия, миллаташ Russian яъне рус. China, Хитой ё Чин, миллаташ Chinese, хитоӣ ё ин ки чинӣ. Brazil, Бразилия, миллаташ Brazilian яъне бразилиягӣ. Италия, миллаташ Italian, италиягӣ. Мексико, миллаташ Mexican яъне мексикоӣ. Japan, ҷопон, миллаташ Japanese яъне ҷопонӣ. Spain, Испания, миллаташ Spanish яъне испаниягӣ. France, Франсия, миллаташ French яъне франсиягӣ. England, Англия, миллаташ English англис. Germany, Олмон, миллаташ German яъне олмонӣ. Egypt яъне Миср, миллаташ Egyptian мисрӣ. Turkey Туркия, миллаташ Turkish яъне турк. India Ҳиндустон, миллаташ Indian яъне ҳинд. Switzerland яъне Швейцария, миллаташ Swiss яъне швейцариягӣ. акнун дӯстон ва забономӯзони азиз, барои шумо 5 то савол метиҳам. ҷавоби ҳамин саволҳоро дар комментария нависед. Саволи рақами 1. ватани футбол кадом давлат аст? яъне бори нахуст футбол дар кадом давлат яъне пайдо шудааст? саволи рақами 2. футбол дар кадом давлат инкишоф ёфта буд ё инкишоф ёфтааст? саволи рақами 3. What is your nationality? яъне ҷавоби ҳамин саволро дар комментария нависед. саволи рақами 4. тоҷмаҳал дар кадом давлат аст? ҷавобро дар комментария нависед. ва саволи рақами 5. Мистер Бин давлат ва миллаташро дар комментария нависед. ва инчунин як саволи дигар барои шумо. шумо мехоҳед дар оянда кадом давлат равед? яъне мехоҳед ба кадом давлат ҳамчун сайёҳ равед? ҷавобро дар комментария нависед. ин буд миллатҳо ва давлатҳо бо забони англисӣ. агар ин видео барои шумо писанд омада бошад, ба ёру рафиқонтон фирстонед ва онҳо ҳам забондон гарданд. ва агар дӯстони азиз, шумо агар дар омӯзиши забони англисӣ ягон мушкиле доред ё ягон мавзӯи забони англисиро намефаҳмед, дар комментария нависед. мо ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. то дарси оянда худро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.